соат ба вақти прогара сода ҳаст. Бинандагони азиз, ва чун ҳамеша ман дар чанд дақиқаитгар барои шумо хабарҳои тозаро мерасонам ва бори дигар ёдовар мешавам ки баъд аз 3 соат дигар шуморо мунтазир ҳастем дар пахши мустақим дар ҳамин ҷо дар барномаи хабарӣ бо гузоришҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон. Хуб, бояд бигам ки бештари хабари ин соати ман марбут ба парвозҳо аст, аммо қабл аз он ба як хабари дигар таваҷҷӯҳ кунед. Хабари кӯтоҳ. ҳамин лаҳзаҳо дар Москав паради низомӣ бахшида ба 75-мин солгарди пирӯзӣ бар фашизм ҷараён дорад. Қабл аз шурӯи парад Владимир Путин, президенти Русия, ҳамроҳ бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, вориди майдони сурх шуда раҳбарони давлатҳо ва собиқадорони ҷангро шодбош гуфтанд. Хуб, ҷузъиётро дар барномаи хабарӣ бинандагони азиз пешниҳоди шумо хоҳем кард ва ҳоло тавре гуфтам рӯ меорам ба хабарҳои марбут ба парвозҳо. Сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон бо нашри як эълон мегӯяд ки рӯзҳои наздик парвози чартерии ҳавопаймои ширкати Somon Air дар самти Алмату Душанбе дар нақша гирифта шудааст. Қарор аст ин ҳавопаймо шаҳрвандони дармондаи Тоҷикистон дар Қазоқистонро ба ватан интиқол бидиҳад. Хоҳишмандон имкон доранд барои харидани билети парвоз худро дар Сафорати Тоҷикистон дар Нурсултон ва консулгарии генералии кишвар дар шаҳри Алмату номнавис кунанд. Сафорат мегӯяд дар бораи рӯзи парвоз иловатан ба шаҳрвандон маълумот дода хоҳад шуд. Дар ҳамин ҳол ба навиштаи Азия Плюс дар миёни шаҳрвандони Тоҷикистон ки ҳафтаи гузашта аз марзи Қазоқистон Узбекистон ба ватан оварда шуданд гирифторӣ ба COVID-19 ошкор гашт. Ташхиси табибон нишон додааст ки 30 нафари онҳо ки аз 30 то 35 сола буданд коронавирус доранд. Ин афродро ки бемориашон беаломат будааст дар бемористони вилоятии Суғд бистарӣ карданд. Ҳамчунин 605 нафари дигарро ки рӯзи 20 июн аз марз ба ватан оварда шуданд ба далели тамос доштанашон бо ин олудашудаҳо таҳти карантин гирифтанд. Охири ҳафтаи гузашта 635 шаҳрванди дармондаи Тоҷикистонро дар марзи Қазоқистон Узбекистон бо 14 автобус ба ватан оварданд. Сафорати Амрико дар Тоҷикистон гуфт барои бозгардонидани шаҳрвандон Оҷонсии Иёлоти Муттаҳида оид ба рушди байналмилалӣ ва Созмони ҷаҳонии муҳоҷират мусоидат карданд. ин гурӯҳи муҳоҷирон аз 3 июн дар гузаргоҳи марзӣ ҷамъ омада буданд. Ба иттилои Созмони ҷаҳонии муҳоҷират аксар шаҳрвандони бандмонда муҳоҷирони корӣ ҳастанд. Инчунин ба иттилои мақомоти масъули Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар Тоҷикистон тахминан 100 нафари онҳо донишҷӯёни тоҷики донишгоҳи Қазоқистон ҳастанд ки бо анҷоми соли таҳсил бояд ба ватан бармегаштанд. ва бо таваҷҷӯҳ ба он ки бинандагони азиз субҳи имрӯз ба ҳангоми пахши мустақими навиди бомдодӣ аз мо дар бораи нархи билетҳои парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон пурсидед, бори дигар ба ин мавзӯъ равшанӣ меандозам. Лутфан бо диққат гӯш кунед. Сафорати Тоҷикистон дар Русия мегӯяд то ҳоло нархи билетҳо ба ин парвозҳои дар нақша гирифташуда маълум нест. Нарх ва рӯзи парвоз баъди гирифтани иҷозати расмӣ аз сӯи мақомоти Русия муайян ва эълон карда хоҳад шуд. Онҳое ки дар ин парвозҳо номнавис мешаванд билетҳоро на аз кассаҳои ширкатҳо, балки дар ҳамоҳангӣ бо сафорат ва дар фурудгоҳҳо харидорӣ хоҳанд кард. Сафорат мегӯяд ба доми қалубон нафтед ва то расман эълон нашуданд ба парвозҳои мавҷуд набуда билет нахаред. Ногуфта намонад ки санаи аниқи кай боз шудани марзҳо ва роҳандозии парвозҳои маъмулӣ ҳанӯз маълум нест. Бори дигар такрор мекунам бинандагони азиз ки агар дар ин маврид хабарӣ шуд, мо ҳамон лаҳза бароятон мегӯем ва лутфан бо диққат хабарҳои моро тамошо кунед. ҳавопаймои Ан-28 ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр пас аз танаффуси тақрибан 1.5 сола бо 16 мусофир аз шаҳри Душанбе ба Хоруғ, маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон парвоз кард. Дар ин бора хабаргузории давлатии Ховар хабар медиҳад. Шукри Худо Доди Худо халабони ҳавопаймо гуфтааст бо зиёд шудани мусофирон метавонанд ҳар рӯз тариқи ин масир парвоз анҷом бидиҳанд. Ва бояд гуфт ки беш аз 1 сол мешавад миёни Душанбе ва Хоруғ хатсайри мунтазаме вуҷуд надошт. танҳо ширкати Тоҷик Эйр бо ҷамъ шудани шумораи кофии мусофирон тавассути чархболи Ми-8 миёни ду шаҳр парвоз анҷом медод. Аз ин қабл ширкати давлатии Тоҷик Эйр тавассути ҳавопаймоҳои Ан-28 миёни Душанбе ва Хоруғ парвозҳо анҷом медод. Аммо моҳи сентябри соли 2017 ҳангоми парвоз аз фурудгоҳи Хоруғ як муҳаррики ҳавопаймои Ан-28 аз кор монд ва ҳавопаймо ба фурудгоҳ баргашт.
бояд гуфт ки аз душанбе то маркази вилояти бадахшон беш аз 500 километр роҳ аст. аз терминали мусофирбарҳои душанбе хоруг низ рӯзе даҳо мошин бор мебарад ва мусофир мекашонад. аммо ронандаҳо ба далели вайронӣ ва нишебиҳои зиёд баъзан байни худ ин роҳро чӯл ё роҳи таваккал ҳам мегӯянд. инро бахусус дар айёми зимистон ва аввали баҳор ба сабаби бориши зиёди барф ва фаромадани тармаву сангреза хатарнок ва мушкил мешавад. мақомоти афғонистон гуфтанд ки даҳо ҷангҷӯи толибон ба чанд постгоҳ дар шимоли кишвар ҳамла карда дар маҷмӯъ 14 узви нирӯҳои амниятиро ба ҳалокат расонданд. хушунатҳои нав дар ҳолест ки ҳукумат толибонро дар афзоиши ҳамлаҳо ба нирӯҳои амниятии афғонистон дар давраи шурӯи музокираи сулҳ гуногор кардааст. мақомот гуфтанд ки ҳамлаҳои ҳамзамон ба як постгоҳи артиш ва 2 постгоҳи полис дар вилояти кундуз чандин соат идома кард. дар ҳодисаҳои кундуз 8 нафар кушта шуд. ҳанӯз толибон дар ин замина назар накарданд. ҷангҷӯён инчунин ба постгоҳи артиш дар вилоятҳои балху ғазнӣ ҳамла намуданд. вазорати дифоъ гуфт ки дар ин ҳодисаҳо чандин ҳамлагар кушта шуд. шӯрои амнияти миллии афғонистон рӯзи 22 июн гуфт ки толибон дар як ҳафтаи гузашта дасти кам 291 узви нирӯҳои амниятии афғонистонро ба қатл расонданд ва ин хунинтарин ҳафта дар тарихи ҷанги 19-солаи афғонистон буд. президент Ашраф Ғанӣ дар як ҷаласаи ҳукуматӣ дирӯз гуфт ки хушунатҳо бо дасти толибон дар ихтилоф бо рӯяи ӯҳдадорӣ ба сулҳ мебошад. ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд рӯзи гузашта дар шаҳри душанбе як дарахти азим шикаста болои 2 мошин афтодааст. кумита гуфт ин ҳодиса дар кӯчаи бухорои пойтахт поси шаб ва бар асари шамоли сахт ба вуқӯъ пайвастааст. дарахти азими сояафканд ба болои 2 мошини тамғаи лексус ва опел меафтад. барои бартараф намудани ҳолати ба амал омада дастаи махсуси зудамали наҷоти раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба ҷои ҳодиса сафарбар мешавад то ро бартараф кунанд. ҳамчунин шамоли сахт болопӯши хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон, марказҳои хизматрасонӣ ва иншооти ёрирасони яке аз қисмҳои ҳарбии вазорати мудофиаи тоҷикистон воқеъ дар ҳудуди ҷамоати пахтобод ва исмоили сомонӣ шаҳри турсунзода зарар диданд. хуб бинандагони азиз, ин чанд хабари тоза буд ки то ин соат ба дасти ман расид ва хабарҳои бештар аз инро дар барнома баъд аз 3 соат дигар тақдими шумо хоҳем кард. дар ҳамин ҷо бо мо бошед ва худро эҳтиёт кунед.